Салом алейкум. Хайр, мурак шаб. Мурак шаб. Салом алейкум. Салом алейкум. Алба. Зараз свидки на вода. Хулия кабин. Хулия кабин. Вален ikinci Oromo Türkistan Orom'daki Türkistan Oromo Türkistan mardımız o suda boşar. Конституция Сарқонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон ин догма нест. Ин ҳамчун як организми зинда аст. Илм аст. Чунки ҷомеаи демократӣ ин худаш илман асоснок карда шудааст. Ва ин бо амрӯи замон ҷомеа дар як ҷош намеистад. Ҷомеа вазифаҳои навро ба миён меорад. Муносибатҳои ҷамъиятӣ дар асаи байналмилалӣ тағйир меёбад. Дар дохили кишвар тағйир меёбад. Мо аз ҷомеаи ҷаҳонӣ ҷудо буда наметавонем. Барои ҳамин барои мутобиқ сохтан ба рафти ҷомеаи ҷаҳонӣ лозим аст ки Конституция Сарқонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон низ тағйиру илова ворид карда шавад. ин маънои онро надорад ки имрӯз мо ҳам тағйироти илова ворид кардем, писари президента ба номзадӣ пешниҳод мекунанд. ҳоли маъракаи интихоботи президент ин то соли 2020 меравад. ва на танҳо президент, ман, шумо, ҳар кадоми мо ҳақ дорем, вазифадор ҳастем ки фарзандаи худмонро тарбия кунем. манам масалан ҳаракат мекунам ки фарзанди худамро тарбия кунам. шумо ҳам метавонед, президент ҳам метавонад, коргар ҳам метавонад, бизнесмен ҳам метавонад. ҳар нафаре ки падар ҳаст, ӯ ҳаракат мекунад ки фарзанди худашро тарбия кунад дар як роҳи рост, дар як роҳи лекин пешниҳод кардан ин ба салоҳияти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат нест. номзад ба мансаби президент пешниҳод кардан ин аз ҷониби ҳизбҳои сиёсӣ аст. лекин агар дар сурате ман боз мегӯям ки ин савол ки дар бисёр ҷоҳо садо медод, агар ҳамин шавад, масалан агар ҳизби халқии демократии Тоҷикистон пешниҳод кунад, масалан номзадии пешниҳодшудара дар интихобот ғалаба кунад, шахси арзанда бошад, тавонад ки ҳамин якпорчагии Тоҷикистон, ваҳдати миллии Тоҷикистон, рушди Тоҷикистон таъмин карда тавонад ва дар интихобот агар пирӯз шавад ё ки аз дигар ҳизб пирӯз шавад, ин ягон ҷои чиш нест. дар таҷрибаи ҷаҳонӣ аст. барои ҳамин нуқтаи назар ин албатта ба раъяти халқ вобаста аст.